Бародаро, як тамошо омадем. Бинед чӣ ки зебой. Мо дар баландӣ ҳаме ки қарор дорем. Уҷа истиқол метава агар хушрӯ дар кадр намоён боша авҷа. Нами ҳамаш ҳайати экспедитсияи мо ҳам. Ина Исфандиёр бародармон ҳам сабт кардисай. Ина акай Дустмурод бо аймара баландтар буромада. Бо ҷора хушрӯтар астем. Хай вай бачи чақонда, бачаи калонш даги дам хел ҷо. Боз бай ҷои дигаш нишонтон мед. Ина иҷа бо калонтар баландтар буде. Бо хушрӯтар медаем мардум аймара. Ина якай ишкошими Бадахшоне. Қатимон да экспедитсия ҷои хушрӯ, ҷои тамошобоб. ҷое ки ҳамин любой кас бина дар ҳайрат мемонад. Мардум ҳамин чӣ зиёд ай. Ина агар ихе гирем дар Тоҷикистон ҳам ҳамин хеле кӯҳо бисёр дорем хидмон, лекин бо иҷа мардум бисёртар таваҷҷӯҳ ба ҳамин кӯҳ биромадан доранд. Ина сайёҳҳо бинед дар асл зебо аст, лекин Тоҷикистон бо кӯҳои айра зеботар дорад ба фикрам.